салом алейкум, бо шумо ҳастам қоқшинос Ширин Ибронова ва умедворам шумо хуб ҳастед, саломат ҳастед ва хабарҳои муҳим дорам. метавонед ки видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва сарфаҳм меравед ва истифода мебаред. хабари якуми ман ҳамин ки ба ҳамагон маълум аст ки аз 28-29 байни сарҳади қирғиз ва тоҷик чӣ муноқиша шуд ва ҳатто оташ баъз ҳам шуда истодааст ва ба хулосае омаданд ки ду давлат бояд оташбас эълон кунанд ва дар ин муноқиша баъзе ҷавонон ба роҳи ватан ҷони худро аз даст доданд. дар ин моҳи шарифи рамазон онҳо шаҳид гаштанд ва дар ҳаққи ин шаҳидон дуои нек кунед дар намозҳо ва умедвор ҳастем ки яъне ки ин муноқиша бояд ки тезтар ба сулҳу салоҳ анҷом дода шавад, чунки дар ин моҳи шарифи рамазон хуб нест ки яъне ки ду миллати мусалмон нисбати якдигар чунин рафтору гуфтору кирдор кунанд ва ғайри ин мо тарафдори сулҳ ҳастем ва мехоҳем ки дар тамоми дунё сулҳ бошад, нест бо ҷанг набошад. ҷанг аз ғайр ҳамин харобӣ, ғайр аз ҷон додан, талафоти ҷонӣ дигар ягон фоида намеорад. барои ҳамин бояд мо ҳама вақт тарафдори сулҳу салоҳ бошем, дар куҷо ки бошем ҳеҷ вақт тарафдори ҷанг набошем. худованд байни ин ду давлат якдигар фаҳмӣ шавад ва тинҷию оромӣ шавад, ба монанди пештара рафту омад шавад ва кина дар дил набошад. ва дуюм ба шумо гуфтаниам ки муҳоҷирони муҳтарам, шумо дар Русия зиндагонӣ доред, кор доред ва ғайри шумо медонед ки тамоми миллатҳо дар Русия зиндагонӣ доранд, кор доранд, аз ҷумла қирғизҳо дар Русия ба монанди шумо муҳоҷир ҳастанд ва худо накунад ки байни шумо ягон якдигар фаҳмӣ нашавад. барои ҳамин худдорӣ намоед, аз гапи зиёдӣ якдигарро ҳеҷ вақт наранҷонед. дар мамлакати бегона, яъне шумо тоҷикон, қирғизҳо шаҳрвандони хориҷӣ ба ҳисоб меравед ва қонунҳои ин давлатро риоя кунед. ҳеҷ вақт тарафи якдигар бо ягон маломат, бо ягон зӯроварӣ яъне гап назанед ва агар нисбати шумо мабодо ягон қонуншиканӣ аз тарафи ягон қирғиз шуд, ба роҳи қонунӣ ҳал кунед, ҳеҷ вақт даст набардоред, яъне ки ҷангу ҷанҷол накунед, чунки дар сайтҳои интернетӣ бисёр мехонем, бисёр гапҳои зиёд мехонем ки айни ҳол чӣ гапу хабар яъне менависанд. барои вай эҳтиёт бошед. падару модарони муҳтарам, фарзандони худро фаҳмонед, насиҳат кунед ки дар Федератсияи Русия зиндагонӣ доранд. худо накунад ки боз ба қирғизҳо ягон байни инҳо ҷангу ҷанҷол муноқиша сар занад. бе ин ҳам муҳоҷирон дар ҳамин Русия проблемаҳои зиёд доранд. эҳтиёт бошед, аз чунин ғайриқонунӣ рафтору гуфтор яъне дур бошед. ҳеҷ вақт даст ба ягон ҷиноят назанед, даст ба ягон қонуншиканӣ назанед. фақат дар фикри худ ва зиндагии худ бошед, то ки барои худ проблема насозед, барои оилаҳои худ проблема насозед. ва сеюм ба шумо гуфтаниам ки айни ҳол квота ҷудо шудааст дар Сахарова, яъне ҳамагон медонед Сахарова дар куҷо аст, яъне мигратсиони центр, маркази муҳоҷиратӣ ва нафароне дар Москав кор доред, таҳсил доред, зиндагонӣ доред, имконият доред, патент доред, метавонед ки рафта ариза супоред барои гирифтани квота. вақте ки шумо квотаро мегиред, ҳатман РВП ба шумо дода мешавад. вақте ки ариза супоридед, муддати 1 моҳ дида баромада мешавад. агар шуморо рад карданд, метавонед бо дафъаи дигар супоред ариза. агар рад накарданд ба шумо, яъне барои шумо квота ҷудо карданд, шумо бояд ки аллакай ҳуҷҷатҳои шумо тайёр бошанд ва барои гирифтани РВП тайёр бошед ва ҳуҷҷатҳои худро супоред. дар видеои пештара ман пурра дар бораи квота яъне баромад кардам, дар асоси қонун фаҳмондам кадом ҳуҷҷатҳо лозим, чӣ хел ҳуҷҷатҳо лозим, ҳамаро пурра ба шумо фаҳмондам. метавонед видеои пештараи манро бинед дар ҳамин каналам ва ба саволҳои худ пурра ҷавоб мегиред. зиёди шумо доимо савол медиҳед ки кай квота ҷудо карда мешавад. мана ба саволҳои шумо имрӯз ман ҷавоб медиҳам. яъне ки боз такрор мекунам, 11, 12, 13, 14 май
аз соати 9 то соати 5 ҳамон маркази муҳоҷирати сахр ва рафта метавонед ки аризаҳои худро супоред барои гирифтани квота. нафарони донишҷӯ ҳастед, диплом надоред, имконият доред аз ҷои ҳамон таҳсил маълумотнома гиред, справка гиред ки шумо таҳсил мекунед, загранпаспорт, мигратсиони карта, регистратсия рафта аризаҳои худро супоред. нафароне ки кор мекунед, патент доред, разрешение на работа доред ё мутахассисони баландпоя ҳастед, дар асоси иҷозаи кор ё патент кор карда истед, шумо низ метавонед бемалол рафта аризаҳои худро барои гирифтани квота супоред. ва вақте ки аризаҳои худро супоридед, дар видеои пештара гуфтам, бо такрор мекунам, загранпаспорт, диплом бошад диплом, дафтарчаи меҳнати трудовой книжка бошад онро гиред, билети ҳарбӣ ва агар хешу табори шумо ё шумо хона дошта бошед дар Русия, нусхаи ҳамон ҳуҷҷати хона, ягон наздикони шумо хешу табори шумо агар РВП вид на жительство гражданство дошта бошанд, ҳуҷҷати онро нусхаашро гиред. ҳамаи инҳоро дар ҳамон ариза қайд кунед. ин каме ҳам бошад ба шумо кӯмак ва дастгирӣ мешавад. ва боқимонда чӣ саволе дошта бошед, дар поёни видео нависед. ман ҳатман дар поёни видео тезтар саволҳои шуморо мебинам ва ба саволҳои шумо ҷавоб хоҳам навист. ба воситаи ватсап, имо, паёмак, мессенҷер равон мекунед. ман паёмакҳои шуморо ба воситаи ҳамон ватсап, имо, мессенҷер, яъне ки тезтар имконияти дидан надорам ва тезтар имконияти ҷавоб додан надорам. барои ҳамин дар ютуб агар дар поёни видео саволҳои худро нависед дар комментарияҳо, ман тезтар имконият пайдо мекунам, ба шумо ҷавоб мегардонам, чунки ман вақти зиёди ман доимо бо ютуб мегузарад. дар ютуб ман китоб мехонам, дар ютуб ман бисёр чизҳоро гӯш мекунам, мешунавам, мебинам, ахборҳоро мебинам ва вақте ки шумо саволҳои худро дар ҳамон поёни видеоҳои ман мегузоред, ман дарро мебинам ва имконият пайдо мекунам ба саволи шумо ҷавоб гардонам. нафароне ки мехоҳед ки дар ҳақиқат квота гирифтан, видеоҳои пештараро низ бинед, дар асоси қонун пурра баромад кардам, аз онҳо низ истифода баред. нафароне ки дар канали ман аъзо ҳастед, подписчик ҳастед, видеоҳои ман автоматӣ ба шумо меравад, истифода баред, ба дигарон падилитса кунед, то ки дигар ҳамватанони мо истифода баранд. ба ҳамагон маълум аст ки зиёд ҳамватанони мо айни ҳол дар ҳамин Русия бисёр мехоҳанд ки дар асоси квота РВП гиранд ва аз патент дур шаванд, дигар пули патент насупоранд. вақте ки шумо ҳамин видеоро падилитса мекунед ба воситаи телефонҳо ё ки лайк мегузоред, ва маънои лайк ҳамин ки шумо лайк классро зер кунед, видео паҳн мешавад дар ютуб, бисёртар нашр мешавад, дигар ҳамватанон мебинанд ва истифода мебаранд. ва ин дар ин моҳи шарифи рамазон як кори нек аз тарафи шумо барои ҳамватанон мешавад ки вақте видеоро мебинанд, ин видео барои фоидаи ҳамватанон аст ва онҳо низ истифода мебаранд ва мушкилиҳои онҳо низ ҳал мешавад. дар амони худованд бошед, эҳтиёт бошед, қонунҳои давлати Русияро риоя кунед ва ғайриқонунӣ рафтору гуфтор накунед. дар амони худованд бошед.